خدی обдай. Значит, иҷа дар роғун дохил мешуда и дарвозаш халай наозадагӣ. пешвои миллат ифтихори мост. Бу намо адира сафедира дидестем бачаку. Ина роғун развилка. Раҳи ҷавонӣ, раҳи ойгар, раҳи ғарн. развилкатун суви гарми хами иси ҷавонӣ буромади ҷавонӣ роғун ана ки то дуромадани роғуна раҳ нами тирақапирақ шаҳри роғун манбаи ҳаёт аст. хушрӯи роғун поёнови гар. Дамак ҷоистем хай ои гармтона ба қызиқ тамошо кунем кадоме инҷо бистем шумо бестем мунови гарма сёнка кунам. ина шаҳри ови гарм мегин ноҳияи ови гарм мегин. Так что ови гармиро подписаться кунин, лайк камонин.